Ассалому алейкум, апа ухарои азиз, подписчикои меҳрубон, ҳама каса сӯзен хубен. Якм эфири мо дар соли 2025. Чӣ нақшаҳо дорем, чӣ нақшаҳо мекашем, чӣ гапу хабарай. Алҳамдулиллоҳ, мо соқу саломат омадем. Ай Дубай. Дар Дубай ҳамагӣ 6 рӯз истодем. 3 рӯз истодем, баъди 3 рӯз бигем дар оилаи мо трагедия шид, баъд дига желания ягон ҷо рафтанам нашид, баъзе экскурсияҳое ки харида будам сӯхт. Кӯдакоро як лави баҳр бурдуму пагаш уже омадем. Шаби 31 дар самолёт будем. Соқу саломат рӯзи гузашта омадем. Таоман хомонам набурд, как будто дар Новосибирск дига ҳеҷ ка вуҷуд надошта бошад. Ана алҳамдулиллоҳ имрӯз дам гирифтем, хела беҳтар. Апа ухарои меҳрубони ма, кадомитон ки метавонед ҳатман лайкои хутона дариқ надонен. Бале мо омадем дар хона. Аллакай мо дар шаҳри Новосибирск рӯзи гузашта омадем. Алейкум салом. Ҳатман лайкои хутона бумонен ва дар канали ютуби ма подписатсия кунен. Аз имрӯз иборатан ана ҳамин 2 январи соли 2025 ма бояд боз ҳам сахттар кор кунам ва дастгирии шумо барои ман бениҳоят муҳимай, шарт ва зарурай. Ва ман ҳамаи шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам мара дастгирӣ кунен ки ма бигем ки сахттар кор када. Аллакай шумо медонен ки қуввати ма боз ҳам дувайноӣ барои кӯдаком дар коранд. Ҳам роли падар, ҳам роли модара бозӣ мекардам, лекин боз ҳам сахттар бозӣ мекунем ака. Чун ҳар вақта дар хобам дромаден. Раҳмати калон. Апа Дубай маъқул шуд. Ҳо Дубай, ма фикр мекардам Дубай ягон шаҳре ҳаст ки одамизод просто мерава, роҳату кайфу сафо мекунад, тамом. Дар асл ихе набудай. Дубай шаҳри мусулмонӣ будай. Дар Арабистон дохил мешудай. Як гала экскурсияҳое ки харидам $2400 да экскурсия харидам. Дар бораи таърихи Дубай фаҳмондан, ҷои таърихиш бурдан. Иншоллоҳ видеоро оҳиста оҳиста мемонам. Аз сабабе ки зиқ будем дига видеоро намондаем. Баъде ки мо хабаре ки падари кӯдако гузашт фаҳмидем, дига ҳеҷ ҷо нарафтем. Як экскурсия дигамон сӯхт. Барои Дубай рафтан барои гражданинои Россия виза дар кор нест. Чанд сум навистен рафтан омадантон гостиница. Билетҳои мо ҳар яктамон 40,000 буд. 140,000 да ма билет харидам. Билети туда обратно. Гостиница да дрӯнуш медромад. Конечно, гостиницаи бигем қимат набуд. Гостиницаи простой буд. Гостиница мода вообще маъқул нашуд. Хай ба ҳар ҳол мо дауча фақат шав рӯз кардем. А так общая сумма мо через турагентство билет харидем туда обратно 140,000. Салом апа, курси ётен чанд сумай? Чихе курс нафаҳмидам. Шумо ба ки расход хабари марги духтари шавҳарам расонд. Духтараш. Так. Оиди ма зани чандум будам, ма чӣ кора будам, чӣ хеле будам. Баъдан ма шумода маълумоти пурра метиҳам ай назди ана ҳамун занош. Бале ма зани аввал набудам, лекин ман намедонистам зандориша ва ҳангоме ки ман шавҳар кардам, шавҳари ма 33 сола буд ва барои ма 2 диплом нишон дод ки ман ягон зан надорам. Ина ма то ҳол хондагим якта дипломи юристӣ дошт, якта дипломи переводчикӣ. Ва мо розӣ шудем. Баъди 1 соли ҳаёти зиндагимон баъдан ман зандориша фаҳмида будам. Баъде ки 8 моҳа ҳомиладор будам дар бачаи калонӣ. Лекин ман бениҳоят нағз қабул кардам. Муомилаи мо дар дараҷаи олӣ буд. Занаш зани хуб буд. Мо дар як хона зиндагонӣ мекардем. Духтарош мара оча меган, апа меган. Мо ҷонмона ба ҳамдигармон медодем. Муомилаи мо бигем ки висший уровень буд. То ҳозира мо гап мезанем, то ҳозира мо муомилаи хуб дорем. Фарзандои ки куҷоданд? Фарзандои ма ҳамиҷаданд. Кора ётиен ба Фаберлик курсуш чандай? Бепулай ёд додани кори Фаберлик бепулай. Рақамҳои телефонам дар названияи эфир навистагиай. Метавонед муроҷиат кунед.
дар соли 2024 чӣ муваффақиятҳо ба даст овардем, чӣ рӯзҳоро ба сар гузарондем ва дар соли 2025 чӣ муваффақиятҳоро мехоҳем ба даст овардан, имрӯз ҳамроҳи шумо суҳбат мекунем. дар эфир подписчикое ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестанам ҳастанд ва духтаракҳои командарам ҳастанд. барои ҳамин хостам эфир кунам ва ҳамроҳи шумо суҳбати озод дошта бошам. саволҳои ҳама саволҳои 2024-тонда ҷавоб медиҳам. саволҳои 2025 якҷоя оғоз мекунем, якҷоя мақсад мегузорем. ҳамаи шумо хотиррасон бошем ки ман аллакай мақсаду орзуҳои 2025 ман навистам. Я могу, делаю, верю в себя 2025. Список желаний, желанияҳо ман навистам, орзуҳо ман навистам. Албатта ман дар давоми эфир ҳамроҳи шумо ира мехонам. Так, бале, камтар ман саволҳои шуморо ҷавоб диҳам. Муҳаммад 5 минут бигем шох шид. 5 минут вақте ки ман қапидам ҷунбондум шаба ба худ омад. апаҷон шумо дари азоботон худоҷон шавҳартона ҷоша ҷаннат куна, сабри ҷамил дуо мекунем. худоҷон ҳама вақт хурсанд бошен. раҳмати калон миннатдорам. ассалому алайкум. фақат пешравӣ мехоҳам. раҳмат. ман Ширинмоҳ. фамилиятонам нависен Ширинмоҳ. шумо кадом Ширинмоҳен? апа ба ҳаҷ сафар карден ягон бор? албатта ман соли 2024 ҳаҷ рафтам. ҳаҷи умра. раҳмат. омин омин. чуа фақат гандаш мекарден? дар ҷо гандаш мекардам? ман ҳаёти гузарондагима нақл мекардам. ман гандаш намекардам. ман ҳаёт, ман барои шумо дар ютуб ҳаёти ман ҳаста ки ман чӣ рӯзҳоро ба сар гузарондагиам. бачаи ман 26 сол буд. шавҳараш монда мора 4 фарзанди хурд. ина фаҳмидем, зиқ шудем. бале, ҳамин хелай вақте ки одамизод душманат мебарад зиқ мешавад. ҳол он ки ман қатъи инсон 10 сол зиндагӣ кардам, падари фарзандон буд. албатта ин золотои директори шумо апаҷон. бале, так 60. ҳамдарди худованд ҷаннат гардона. омин. ман 4 солши тамошо дорам. бале, одамое ки маро аввал тамошо мекарданд во медонанд мара. одамое ки тамошо намекарданд намедонанд. метонен пурсен ё ки метонен видеоҳоро тамошо кунен. бале, ҳамамон зиқ шудем. зиқ барои вай шудем. зиқ ба якум барои модар шудем. худованд ҳеҷ модара набина ки ягон модар ғами фарзанда набина. ин бениҳоят қинай. худованд фарзандои моро барои ҳирос ҳидоят кунам. худованд барои ёшиш зиқ шудем. барои босавод буданаш. лекин интихоби худаш буд. интихоби худаш ҳар рӯз як зан гирифтан буд. худованд раҳматаш кунад. ва ай ҳами роҳе ки ҳар рӯз зан бигира нагашт. баъди рафтани ман боз як духтари 26 сола ҳам нависта буд ки апа ман шавҳари шуморо гирифтагиам, ина мара пешони макаф ондай, ман чӣ кор кунам? гуфтам ман корот надорам. ай ман пурсиди шавҳар кардӣ? медонисти ки ман занаш будам? ҳо. барои ҳамин ман корот надорам. бениҳоят занҳои бисёр буданд. баъди ҳамаи занҳош ман менавистанд. барои чӣ? барое ки ман одами публични, видеоҳои мара дидагӣ буданд, мара мешнохтанд. барои ҳамин 45 сола буд. 45 сола. так. не, пушаймон нестам. пушаймон нестам. пушаймон нестам. агар ман мемондум, саломатии худ ман ай даст медодам. фарзандо дар ба дар мешиданд. худованд раҳмату мағфират кунад. шумода сабри ҷамил. раҳмати калон. не, не. алейкум салом.
алейкум салом. Ҳо турагентства бисёре ко ҳами ютуб да бениҳоят бисёре турагентства. Турагентства кате мешавад ки шумо ҳаҷ бирен, Дубай бирен. Турагентства хубиш да ҳамия ки боваринок шуморо пешвоз мегиранд, шуморо ҷобаҷо мекунанд, куҷои хоҳед шуморо мебаранд. Бале, ва ман мехоҳам ки ҳама саволҳое ки шумо чанд шукаден, чанд зан буд, чӣ хел буд, мехоҳам ҷавоб додан. Ва ҳами эфир кати ҳами бигем ки темаро мехоҳам ки закрит кунам. бале ман баъде ки ҷудо шудам ай шавҳару ман шавҳар кардам, лекин ман шавҳар барои хӯрдан гаштан накардам. Ман аллакай пул доштам, ман аллакай хона доштам, ман аллакай мошин доштам. ман як инсони камбизоата гирифтам ки ёрдамаш кунам. баъдан дар оянда зани ӯ мара неправил нафаҳмид, занаш биромад дар ютуб видео кард, ман ҳатто дар ватсапаш бигем фаҳмондам ки шӯи ту дама дар кор нест, ман барои савоб кардам ки шумо да ёрдам кунам, ки нафаҳмид ҳаволашона ба худо гузоштам. шӯи худам дама шӯгӣ накард, шӯи мардум дама дар кор нест ва ман ай баҳри ҳамашон гузаштам. хубие ки мара нафаҳмиданд, меҳнати мара ки нафаҳмиданд, ман ай баҳршон гузаштам. ва айни ҳол ман ҳамроҳи 3 фарзандам зиндагӣ мекунам. ҳо ман дар никоҳи ҳамо одам ҳастам, лекин мо зиндагӣ намекунем. ман ай баҳри ҳамашон гузаштам. ман дар шӯи ҳеҷ кадар кор нест. ман барои савоб, барое ки пули ман бисёр шид, ман хостам ягон оила да ёрдам кунам. ёрдамам кардам. ёрдами мара дигар хел фаҳмиданд. хубӣ кардан дар ин дунё ҳар кас ҳар хел мефаҳмидад. баъзеҳоро хубӣ кунӣ, фикр мекунанд ки ту барои ваё обязанӣ. зане буд ки ман хубӣ кардам, ҳолма табоҳ кард. ҳолма табоҳ кард. зане буд ки ман пули калон додам, лекин ҳолма табоҳ кард. барои ҳамин қадр хубиҳои кардаги ман дар ов мепартом. он шахсое ки хубӣ кардаму хубӣ мара дигар хел фаҳмиданд, ба худованд меспорам. ман банда аз дасти ман ҳеҷ намебиёяд. он хеле ки худованд мезана, ман зада наметонам. не, дига барои ман шавҳар дар кор нест. барои ман дами момент саломатим якмаш дар кора, ки ман худмам онкология касал дорам, лечения дорам, оператсия кардам, лекин лечениям давом дорад. якмаш барои ман саломатии худам, саломатии 3 фарзандам ва ояндаи 3 фарзандам. тамом. ай баҳри шӯи рӯи ҷаҳонӣ гузаштам, барои ман ягон шӯ дига дар кор нест. худованд умри фарзандома дароз кунад. худованд сами главни барои ҳирос ҳидоятшон кунад. ҳози дами момент Муҳаммад полни намозхон шид. ҳамаи намоза уже медонад. дар Дубай намоз хонд. Мустафо нимкола. Мустафо ина 9 январ дар 9 сола мешавад. кӯшиш мекунем ки Мустафорам намозхон кунем. тамом. дар соли 2024 ман бигем ки соҳиби хонаву дари хидмат дар Душанбе шудам. дар соли 2024 ман мошини наве ки аз салон мехостум дар 4.5 миллион харидорӣ кардам. дар соли 2024 ман официали онлайн курс даромадам барои настоящий бизнес MLM шудан. диплома моҳи феврал мегирам. хондаистам, то ҳол дарсом тамом нашуда. дар соли 2024 оиле ки ман 1 миллион буд, 1.5 миллион кардам. командам калон шуд. дар соли 2024 мо сафари хонаи худованд кардем. конференсияи калон барои тамоми аҳли командам кардам. айшоти худам. дар охири соли 2024 фарзандома шаҳри Дубай бурдам. Дубайя нишон додам. 6 рӯз дар Дубай гузарондам. обши расходи мо 700,000 рубл шуд, ғайр аз билето. хулоси гап минус плюс 1 миллион расход шуд. чизе ки гуфтанд харидам. ҳама экскурсия, вертолет дашиштем. вертолет дашинондам. оли видеора мемонам, тамошо кунед. баъде ки 3 рӯзе ки мо хабари марги падаршо нафаҳмидем, мо дига ягом ҷо нарафтем. экскурсияи дар шутуро шинондан, ҷиб дар рӯи хоко ҳай кадан, мотоцикл ҳай кадан. $500 харида будам, сӯхт. нарафтем, барое ки дилмон зиқ буд, кӯдакорам зиқ буданд. пас намехостам гуфтан кӯда, лекин пурсидан оча барои чӣ гирья дорӣ, барои чӣ зиқӣ, барои чӣ намехоҳӣ ягом ҷо равем. баъд фаҳмондам шуна, лекин фаҳмидан баробар апамда Тоҷикистон буд. пул роӣ кадам, рафтан, очашда додан, дуои очаша гирифтем. дар ҳақиқат
хирсандии ма ҳадда канор надора ки сами главни айма розӣ буд. Айма розӣ буд. ҳатто 2 моҳ пеш аз маргаш мо вохӯрӣ кардагӣ будем. Вақте ки инсулт якум бор задагӣ будаш, вохӯрӣ кардем, кӯдакоро бурдум. Қати кӯдако парк рафтан, не ки ман қатишон нарафтам. Хучон парк рафтан, гаштан. баъд гуфт ҳазор раҳмат барои тарбияи фарзандон. Раҳмат ки кӯдакои маро хор накардӣ. Ман ето боварӣ калон дорам ки кӯдакои маро нағз тарбия метиҳӣ. Ман гуфтам кадом вақте ки шумо худтон ҳаматон шоҳиден, тамошобино, ки ман ягон бор ман запрет мондагӣ нестам барои дидани кӯдако. ҳама вақт ман дар ютуб будам, видео мекардам, медид, тамошо мекард, менавист. дар дераждениҳои кӯдакош 5000 рубл, 4000 рубл роӣ мекард, ки ягон падаркача айноми марам бигӣ. ягон бор ман запрет мондагӣ набудам. аз сабабе ки худаш кӯдаки бисёр дошт, кораш бисёр буд, вақти кӯдаковирам надошт. хулоси гап розӣ буд, аз ман розӣ. ва дигар чӣ бугум, дигар намедонам ягон чӣ гуфтан. Гӯспандо дина 3 ҳамсояи ҳама қишлоқам занг задан, ҳамдардӣ баён кардан. Саида намебиёи қишлоқ, хе биё. Гуфтам не, мутаассифона дигар ӯ хона да ки ман бахт надидам, хона барои ман дигар дар кор нест. Ман ай баҳри ҳамаш гузаштам. ана михел тамошобинони азиз, дар 2025 сол мехоҳам ки ягона орзуи ман барои ҳар сеи фарзандом хона харидан. ҳозир 2 хона дорем. дар соли 2025 ман мехоҳам ки бо як хонаи дигар бихарам дар Душанбе. Так, маоши худро боз ҳам зиёд кунам. 1 миллион. 3 нафарро ба ҳаҷи умра равона кунам. 3 нафарро дар соли 2025 яке аз орзуҳои ман. ҳар рӯза оиди кор, оиди бизнес видеоҳои нав ба нав кунам. 10 то директори нав аз тамоми аҳли командам бурорам ва 5 то директори нав аз линияҳои худам. ҳар рӯз обучения гузарондан дар группаи марафон. Ин яке аз орзуҳои ман. Қазоқистон рафтан, Красноярск рафтан, пагои дигар сафар дорам Красноярск. ягон санатория рафтан, 10 рӯз дам гирифтан. Инам яке аз орзуҳои ман. боз як бори дигар очама ҳаҷ равона кардан. Инам яке аз орзуҳои ман. Як то бриллиантни директори аз линияҳои навам баровардан. дар ҳама ҳолат ором будан. хоҳ гапи бад менависанд, хоҳ ҳақорат мекунанд, хоҳ асаби мара вайрон мекунанд, дар ҳама ҳолат ором будан. И чӣ маъне дорад? Болои худ кор кардан. албатта ҷанга ҳама карда метавона, дили як каса ҳама ранҷонда метавона. болои худ кор кардан ин осон нест. активни будан дар интернет. оиди худам, оиди видеоҳо, оиди пешравӣ, оиди фарзандон. ман шуморо ҳама вақт тамошобино бохабар мекунам ки мо ба чӣ кор борҳо машғулем. дар канали ютубам 125 000 ҳозир 120 000 подписчик мехоҳам ки дар соли 2025 5000 подписчик дигар зиёд кунам ва ба дастгирии шумо ниёз дорам. ай шумо ман пул не, мол не, ҳеҷ талаб надорам. ай шумо дастгирии шумо барои ман дар кор. ман мехоҳам ки шумо маро дастгирӣ кунен. ҳар як видеоҳое ки мегузорам, лайкҳои худтона дариқ надорен, лайкҳои подписатсия кунен дар канали ман. дар қариб ки ҳамаи видеоҳом дар якум комментария силкаҳои инстаграм, телеграм, контакти ман мондагия, метавонен дурен подписатсия кунен. силкаи самостоятельной регистратсия барои шахсоне ки худшона мехоҳанд ки регистратсия кунанд, шахсоне ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестанд, мехоҳам дурен худтона регистратсия кунен. ман шумо дар роҳи кора нишон метиҳам. дар инстаграм 40 000 подписчик дорам. мехоҳам дар соли 2025 40 000 подписчик дорам. мехоҳам дар соли 2025 50 000 кунам. дар контактам ҳадди ақал мехоҳам ки 5000 подписчик кунам, нав 1500 подписчикай. ва дар телеграм ҳадди ақал 3000 подписчик, ҳоло 1000 ам нест. барои ҳамиқа сабаби эфир кардани ман дастгирии шумо барои ман бениҳоят муҳимай. дар ҳама ҳолати зиндагӣ қуввати дили ман шумо буден. ай аввалш худованди меҳрубон, ба дастгирии шумо ман ба ҳамин рӯзо расидам ва албатта
ҳаҷи фарзӣ дорум. Дар ният дорум. Ман ҳамин сол мехостум рафтан ҳаҷи фарзӣ, лекин ба ҷои ҳаҷи фарзӣ мехоҳам як бор аввал очама ҳаҷи умра барам, як бори дигар. Барои ки очаи ман вақте ки ҳаҷ рафтагӣ буд, гашта натониста буд. Майлш. Гашта натониста буд, дасташ шикаста буд, хушрӯ ҳаҷа надида буд. Бароям қаме хоҳам ки як бор очама барам ҳаҷа гардонам. ҳаҷи фарзиш бурда наметонам, шароитам мераса, лекин ҳаҷи фарзӣ мушкили камтар қуввати одама талаб мекунад ва мо ҳамо қуввата надорем. Так. Подписаться чӣ фоида дорад? Подписаться кардан, лайк мондан, ин барои дигарро уведомления меравад, дастгирии шумо мешавад, канали ма тамошобинаш зиёд мешавад ва ман мехоҳам аз рӯи ҳамин пешравӣ кунам. Раҳмати калон, ҳамдардии ҳаматон қабул. Ассалому алайкум апаҷон, аз барои Аллоҳ дӯстон медорум, тамошо мекунам. Раҳмати калон, миннатдорум. Саида кати бачатон гап заден? Бале, гап задам. Мошаллоҳ беҳтарин. Мо ай худат мотиватсия мегирем, Саида ҷон. Ба гапу чапи мардум аҳамият натиҳем. Тамоман, умуман аҳамият намесиҳем. ҳар як кас худованд ҳамада ақл додагия, ҳар як кас ай рӯи ақлаш гап мезанад. Ман ба ягон кас сар ба сарам намешам. Падари фарзандо гузаштагиай. Чӣ ба миҷа монден? Миҷа барои чӣ монда будам? Доғистон рафта будам ку. Баромади Доғистон омда, ман салон нарафтаму миҷа монда будам. Раҳмати калон. Алейкум салом. Раҳмати калон. Марам шуморо дӯст медорам. Аз фурсати муносиб бурда, истифода бурда, ҳамаи шуморо ба моҳи шарифи Раҷаб табрик мекунам. рӯзи гузашта буд, албатта ҳолиам дер нашудай. Имрӯз мо рӯза дорем. Худованд рӯзаҳои моро ба даргоҳаш қабул кунад. ҳози мо рӯза дорем. албатта пагаҳрам мегирем. Пагаи дигарам 3 рӯз подряд мегирам. Баъдан бо камтар 10 мегирам, бо 3 рӯз мегирам. ман ай рӯзи ҳам духтари моҳи Раҷаба мегирифтам. ва моҳи шарифи Рамазон 1 марта шуморо ба омади моҳи шарифи Рамазон ҳамата табрик мекунам. Худованд ҳамаи моро қувват бидия ки намозу рӯзаву таробеҳомона дар вақташ бигирем ва ба даргоҳаш қабул кунад. албатта дар бораи модари 8 фарзанд нависиян гап занед ки шуморо ҳамавақт ганда мекунад. мо ягон ҳамиқа ганда кард, чикор кард, ман кордориш нестам. албатта яке аз занҳои беҳтарине ки дар ҳаётам ман вохӯрдагӣ будам қатиш. ба қуввати ҳамон инсоният ман ба дигар шаҳр рафтам. албатта бигем ки биё ёрдам мекунам, гуфт дастгирит мекунам. рафтем, пулӣ не. ҳамиқа ки дар бари ман буд, хонае ки ман дар шаҳри Оренбург гирифтам, ба ёрдами ҳамо апа гирифтам, мара ёрдам кард. албатта дастгирӣ кард. Худованд чанд ки дастгирӣ кардагия бараката дар сараш бирезона. ман фаромӯш намекунам ёрдамои кардагиша. ман обш бигем 6 моҳ дар ҳамо қишлоқ зиндагӣ кардагием. лекин чӣ хизмате кард, ман баргардондум. шавҳаре ки ман карда будам, ҳамо гуфт ки инсони хубай, ёрдам ки савоб мегирӣ. ман гирифтамша, ёрдамам кардам. лекин бо болоӣ бо худаш вайрон кард. бо худаш буромад дар зани вай. занаш айамо аввал дугонаш буд. худаш туғрӣ кард, бо худаш вайрон кард. ягона беақлии ман ҳамин буд ки ман бовар кардам. ман такя ба Аллоҳ накардам, такя ба бандаш кардам. барои ҳамиқа ман ай ягон кас хафа нестам. ман ай тақдири худам хафаем. ман ай насиб, он рӯзҳое ки ба сари ман мебиёяд. ба ҳамааш шукрона мекунам. инам барои ман як дарси ибрат шуд ки мо дар зиндагонӣ ғайр аз Аллоҳ набояд ба бандаш такя кунем. аз дасти банда ҳечи намебиёяд. танҳо ба Аллоҳи меҳрубон такя кардан дар кор. умеди ман ин як рӯзу ду рӯз набуд. умеди ман калон буд, лекин дили мара шикастан. ҳамо қад чӣ корое ки накардан ман хаб кардам. ҳамаша дар 2024 мемонам. коршо надорам. ҳамашона ба Худованд месупорам. албатта сари кал мегӯям бесоҳиб нест. чӣ коре ки кардӣ, Худованд худаш нишон медиҳад.
از روزی روی مهنت خودم به چی خلاصه میبیم؟ از روزی حیات هایی که به سر بردستم، چند قپوله که کدامی را دادم، چند خیری که کردم، خداوند ده وینای برگشت. اگر که ما دولت خداوند دادگی را در راه بد استفاده می بردم، دولت خداوند دادگی را پایمال می کردم، صدقه نمی کردم، 3 سال خداوند مرا به دولت نمی ماند. طولی 3-4 سال است که دولت ما روز به روز زیاد شده. اولی که ما 200,000 بود، 300,000 شد، 500,000 روبل شد، 700,000 روبل شد، 900,000 روبل شد. عین حال 1,500,000 روبل که در مهلت 21 روز من کار میکنم. در مهلت 3.5 سال میشود. این روز پگه همکاری مرا با شرکت فبرلیک 50 میلیون پول کار کردگیم، لیکن از 50 میلیون من یک خانه 10.5 میلیونه، یک خانه 4.5 میلیونه، یک ماشین 4.5 میلیونه، همین چیز خریداری کردم. اگه این خوردن و گشتن این به حساب، باقی موندهش همش خیر صدقه شدگی خداوند به درگاهش قبول کنه. کدامی را فریب میکنه خداوند بزنشه، به خدا میسپاریمش. کدامی مایم فریب کنم کدامی را مرا خدا بزنه. کدامی را که فریب میکنه زمانه شدگیه که ساعت نمیگذره، امو جوش در خداوند میزنه. البته نویستین که من میتونم رنگ شما زنی موفق شوم. همه شما میتونین موفق شوین. در راه موفقیت کمتر کور بودن در کار، کمتر کار بودن در کار. کور همه آدمایی که شما را رو پروتون میزنن و ایراه میزنن، چشمتون میپوشین، خودتون کور میگیرین، براهتون رفتن میگیرین. کار او آدمایی که شما را هرگب میگن، در یوتیوب میبرین هرگب میگن، در روبروتون هرگب میگن، با گولس در واتساپتون هرگب میگن، در کامنتاریو هرگب میگن، کرکی میاندازین، بعد شما موفق میشوین. شبنم من شما در مراجعت میکنم. من اسمس های شما را خوانده استم. من گفتم کو کدامی که بده خداوند بزنشه. شبنم امی آدمی با عقل امی گپای شما را نمی نویسه. آدمی که در حقیقت عقل داره خیلی گپ نمی نویسه. هر یک از چنین عقلی خودش می نویسه. برای همین من به شما سر به سر نمیشم. بین ما و شما زمین تا آسمان فرقیت ہے. جوابی همه سوالاتون. بله شما را خداوند صبر جمیل تیا. آمین. رحمت جواب نتین. جواب خوبش دادم. شما چند ساله این؟ من 32 ساله، تولدم 1992. کی را خانه خدا روی میکنم. ما پیشترم اعلان کرده بودم شخصانی که در کمند ما همراهی ما کار میکنن اصلاویه هاش هم گفتگیم، کدامی که ایروی اصلاویه هاش میکنه همه آدم حج روی میکنم. علیکم سلام. سایده جان شرفی فروشی داره؟ نه من یگان بار شرف نفروختم کو. بله جوابی نقص. آدمی به عقل ایزا میکشه، آدم به عقل کارش دوام دادن میگیره. اپای سایده شما بهترین آدم این. رحمت. بله سال 2024 هم خودم پدر ما عیده دادم هم فرزندم. خدا که دیگر او آدمایی که دما نزدیکن خدا عیده است نتیمشون او رو 70 نشوین. وقتی که من ویدیو میکنم، افیر میکنم، ویدیو میکنم، این تلفنای کامرای آدم هر خلا نشون میده. این قدر من میتونم در ویدیو فربه هم علیک مرا ای پیش میبینن من این قاکم کدامی که مرا ای پیش میبینن این قاکی میگن.
уже тамом шумо дер карден. Ира ма 1.5 моҳ пеш эълон кардагӣ будам. Уже шумо дер карден. Уже шумо агар бигем ки условияҳоша гапам задам, шумо карда наметонен. Апай Сайда, шумо чӣ хел наставниктона гузаштен дафъа бирлик шумо инами апа ухаре ки тамошо дорен ё ин ки ҳамроҳи ма кор мекунен, ҳамаи шуморо метонен мара бигзарен. Ҳамаи шуморо кор кунен, мара мегзарен. Сами главни меҳнат кардан, кор карданай. Сами главни меҳнату кор карданай. Компанияи Фаберлик ҳами хел маркетинг плани сохтагие ки қоидавӣ, шариатӣ ҳаққи ҳеч кара хӯрда наметавонад. Албатта ки пуле ки ман мегирам, наставники ман намегирад. Шумо мара бигзаре, пуле ки шумо мегиред, ман намегирам. Пуле ки директор мебурояд, консултант намегирад. Барои ҳамин қаб ҳар як кас чени меҳнати кардагии худаш мегирад. мо се мошид кор кардестем, беҳтарин кор апаҷон. Ман Осиябону фахр мекунам, мошалло беҳтарин. Салом алейкум. Алейкум салом. мехостам кор кунам. Рақамҳои телефони ма дар главни навистагиай, дар главни анамин эфир. Так. раҳмати калон, омин. Так. апаҷон Фатима чӣ халай? Созай? Созай. Созай Фатима. алейкум салом. салом алейкум. Ман дар командатон хуш шудам, лекин чӣ хел кор карданро намефаҳмидам. ҳозир мефаҳмен? кадометон то ҳадди имкон ҳаматонда раҳмат навистам. Кадометона ки ай пропускат кардам, кадометон ки ҳамдардӣ баён карден, ҳаматонда раҳмат, миннатдорум, ҳаматонда ҳазор раҳмати калон. ва кадометон ки барои кор навистен, ман надидам, як аломати саволро икнен, ман шумода ҷавоб метиҳам. Як аломати саволро икнен, ман шумода ҷавоб метиҳам. Узбекча биласизма? Кам биламан. салом Сайдаҷон, ба худо дӯстат медорам. раҳмати калон. ассалому алейкум. алейкум салом. чӣ хален созен? раҳмат. мешава айнав кушода? чира айнав кушода? Дар WhatsApp нависен, регистратсия мекунам ба командамон. Так, апаҷон. Так. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамдардии моро қабул кунед Сайдаҷон. аллоҳи раҳмату мағфират кунад фарзандотона баротон ва ба аҳли оилаи падаршонам фарзандотонам сабр хоҳонем. Марьям аз Турсия. раҳмати калон Марьямҷон, миннатдорум. кӯдако зиқ шудан? Апа албатта зиқ шудан, ва зиқ намешаванд. Сайда ҳамдардимона қабул кунед. раҳмат. салом алейкум салом. чӣ хален созен? раҳмат. сол чи сингилим кардансиз? Апай Сайда, гули пуштона зинда ҳай? Не пластмассияй. ай ҳамин гул харидагием калон кардестам. Так, номи чиай? Ман Сайда Раҷабова. 32 сола, соҳиби 3 курдак, партнёри компанияи Фаберлик. Бизнеси хидмат дар Россия дорам. Бизнес тариқи телефон, онлайн. Так. раҳмати калон. Добрый день, Саида, ти молодец. Спасибо. Шумо мотиватори манен бо ҳаҷ фирсонед. Ман 32 сола. ба ҷои ҳамдардӣ кунан ихел мардуми бетарбия. Алло хоҳарҷон, алло сабр. Тия зиндагии пеш ба фикри фарзандон бошен. Бале, раҳмат.
апа кор осонай дар Фаберлик. Апа кор осонай дар Фаберлик. Кадом кор осонай? Не осон нест. Кор дар Фаберлик осон нест. Кор дар Фаберлик қинай. барои одамои бесабр, сабр, одамое ки сабр дошта бошанд осонай. ба тоқат, ба сабр, активни, ҳар рӯз ҳаракат кардан, гӯш кардан, обучениёро савол ҷавоб кардан, кор кардан осон нест. лекин аз корҳое ки одамо аз сайр мераванд то бегаҳ ба по ростанд кор мекунанд, Фаберлик осонай. ки мо дар даруни хона шиш дақиқа телефон албатта. Инна лиллоҳи ва инна илойҳи роҷиун. Ман Саида айвақташтара тамошо дорум. Раҳмат. Сабрина дар комментариҳо ҳамин видеоро нависен, регистратсия мекунен дар Фаберлик. Ассалому апаҷон, худоҷон ҷаннату фирдавсро насибаш кунад. Раҳмат. хоҳарҷон, кор барои мардакон мешавад. Не, мо бо мардҳо кор намекунем, мо танҳо бо занҳо кор мекунем. сабр, сабр дар зиндагӣ. Раҳмат. Салом Саида, метонен манда ёрдам карда? Не. Ассалому алайкум, худо ҷоша ҷаннатулфирдавс кунад. Омин. Салом Ӯзбекистон. алайкум салом. Салом Созен апаҷон. Раҳмат. Салом Ӯзбекистон. салом алайкум хоҳарҷон, ҳамдардимона қабул кунед. Раҳмат, қабул. Так, ассалом, ин чӣ гап? Эфир оиди бизнес. Саида, ти молодец. Раҳмат. Саида, не обращайте внимания для людей. Иногда мы не будем хорошего. Что делаем, не делаем, всегда они причину найдут. Соболезную наш тоже принимайте. Папа жизни ушел. Спасибо огромное. Спасибо. Барои ёрдам кардан шарт нест ки шӯи як каса гирӣ баъд ёрдам кунен. Ӯ ҳолате ки ман қарор доштам шумо намедонистен. ӯ ҳолате ки мо қарор доштем шумо намедонистен. Умуман ҳар я зан ҳақ дорад ки шавҳар кунад. ҳар я мард ҳақ дорад ки зан бигирад. Чӣ ба ки ман пеши баъзе одамҳо отчитываться кунам? Ман он чизе ки буд гуфтам. И интихоби ман буд. Оиди ҳаёту зиндагӣ ҳар як кас ҳаққу ҳуқуқи худша дорад. ман ҳаққи як каса нахӯрдам, ҳаққи як каса поймол накардам, хонаи як касам нарафтам. алҳамдулиллоҳ дар хонаву дари хидмам. зантона пеши ман овардан шуд ва зарур нест кори мо тариқи телефонай. салом алейкум апаҷон, воқеан инсони бофаҳм ҳастед. аллоҳ ҳамаи ғамҳоятонро дур кунад. Омин. алейкум салом. Тише кушала. Иди сюда. Привет, Бугу. Hello, Бугу. Hello. How are you? Бугу. What is your name? What is your name? What is your name, Fatima? My name is My name is Fatima. Fatima. Я принцесса. Я принцесса. Мама меня любит. Мама меня любит. Я красавица. Я красавица. Иди, Асал. Я люблю. Не, это не тот. Я тебе напишу. Закрой мой дверь. Бахшиши зиёд. Рӯзи 27 декабр гузаштан. ҳозир ҳамаи ҷо маҳкамай. Дина занг задам ки мегирам, ҳамаи ҷо маҳкамай. Бале Фотима копия падарше. Омин. бо як чизи дигар мехостам эълон кунам. Апа ва хоҳарои азиз, то 12 декабр
барои клиентом муроҷиат мекунам то 12 декабр кадоме ки айма заказ мекуна мода купон омадаги аз тарафи компания 50% скидка ва доставка ҳама ҷо дорем. ин кора ҳамарам карда метонам. бинависен, ман шуморо дар группаи клиентски чатам добавид мекунам. чизе ки шумо дар корай ҳам 50% бигем скидка ай купономон шумо дароӣ мекунем, ҳам агар хариди шумо бисёр боша бо тӯҳфаҳои иловагӣ дорем барои клиентҳои постояннимон, барои клиентҳое ки зиёд харид мекунанд. дар ватсапам бинависен ҳамаи чи 50% скидка. ин барои посудашӯӣ. ира шумо метонен ки нимша бигирен, опр кунен бишувен. и дар таркиб бигем ки дар истифодабариш ҳамихе нависагия хафш беҳад бисёрай. марҳамат муроҷиат кунен. гел для душа, новинкаҳо, ҳама чизои дар коритона харидорӣ кунен. духиёи дӯст медоштагитона харидорӣ кунен. креми сафед кунан, ҳамашон 50% скидка. айноми ма тариқи купоном доставкатон мекунам. дар группаи клиентски чатам добавитон мекунам. тӯҳфаҳои иловагӣ роитон мекунам. духиҳо ва сами главни витамине ки иммунитети кӯдакои мо шуморо мустаҳкам мекуна. види мармелад ки сертификати ҳалол дора. кӯдакои шумо тамоман касал намешаванд, беиштиҳё бошанд, иштиҳёшон кушода мешавад. инам скидка рафтестай. ва албатта ки баланс нерваи система барои асаб, шахсоне ки асабониянд, асабошон овози баланда намебардора, овози кӯдакошона намебардора. ҳар рӯз 2 капсулаи 60 капсула дорад. дар як моҳ истифодаш мекунем. асабои шумо автоматически ором мешавад. марҳамат бинависен. продуксияҳои мо бениҳоят зиёданд. ҳозир ман ҳамин видеои купонҳоро гуфтум мекунам. гуфтам ҳозир як эфир кунам. ба фикрам ки ровна ним соат пас мода шом мешава, рӯзакушоӣ мешава. баъд ровна як 20 минути дига ҳамроҳи шумо ҳастам. баъд эфира ҷамъбаст мекунам, рӯзаҳомона мекушоем. ки рӯза нагирифта обязательно рӯза гирен. моҳи раҷаб гуноҳҳои чандин солаи моро худованд мағфираташ мекунад. обязательно рӯза гирен дар моҳи шарифи раҷаб. хай моҳи шарифи рамазон ин фарз. ассалому алайкум апай Саида, бовар мекунед ман дар компанияи Фаберли кор мекунам. неки шуморо хеле дӯст медорам. мошалло беҳтарин зан ҳастед. ман фақат муваффақам. мошалло беҳтарин. раҳмати калон миннатдорам. так доруи нервиш чандай сомонуш. дар ватсапам бинависен. ман шумо дар нархи тоҷикиву ирисиша скидочниша роӣ мекунам. так дар ватсапам бинависен. ман шуморо ихе добавид карда наметонам. шумо дар ватсапи ман муроҷиат кунед. рақамҳои ватсапи ман дар главни ҳамин эфир навистагия 953 +7 953 79 16 17 4. такрор мекунам. +7 953 79 16 17 4. суми калон дар кор барои корнависидан. тамоман сум дар кор нест. пул дар кор нест барои бизнеса сар кардан. рӯзи 27 декабр. алайкум салом. шумо беҳтарин инсон. шумо ба ҳамаи чи арзандаен апаи хушрум. раҳмати калон миннатдорам. занг назанен. ай ҳамаи шумо ман эҳтиромона хоҳиш мекунам ва миннатдориман баён мекунам. занг назанен. ман успети занга бардошта намекунам. обязательно бинависен, ҷавобтон метим. ё бинависен, ё голос кунед дар ватсап. офарин ба ту Саидаҷон, раҳмат. ҳар як мушкилиҳои зиндагӣ мара боз ҳам ба қувват мекунад. ҳар як мусибате ки ба сари ман мебиёяд мара боз ҳам ба қувват мекунад. ман аз зиндагӣ ношукрӣ намекунам. ман аз ҳаёте, ҳатто аз ҳама рӯзи бадтарине ки дар ҳаёти ман шудагиаш шукрона мекунам ки планое ки худованд дора мо намедонем. худованд планои худша рӯи мо дора ва мо вақте ки мо сабр мекунем, шукрона мекунем, баъд беҳтарин рӯзҳоро мебинем.
то 12 январ, бале, то 12 январ, баъди 12 уже тамом, скидка нестай. То 12 январ ма омадагим дар хона, активним, 24 соат дар телефонум, дар ватсапам бинависен, ним соат, 1 соат дер кардам, я аломати савол роӣ кунен, ма ҳатман дар саволҳои шумо, дар голосҳои шумо ҷавоб менависам. Машаллоҳ, фарзандои беҳтарин, Аллоҳ баракатшон тия апаҷон. Омин, омин, раҳмати калон. Салом апа, шумо дар аввал зани дуюм буден? Не. Ассалому алайкум Саидаҷон. Алайкум салом. Рост апаҷон, сабр ки карди, соҳиби ҳамаи чӣ мешавӣ. Так, рӯзи таваллудит кай ай ҳамсол? 27 март. 27 март. салом Саидаҷон, худованд раҳмату мағфират куна падари фарзандота, худоҷон сабри ҷамеътия. Омин, раҳмат. Саидаҷон, аввалин аз шумо миннатдорум, беҳтарин наставникен. Раҳмати калон. Саида Абдуллоева, я тебя очень люблю, уважаю. Ҳазор раҳмати калон. Ма ҳамаи шумо изҳори муҳаббати худам баён кунам ба тамоми подписчикон. Ма ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳурматон мекунам. Ва ба тамоми он апау харои ки ҳамроҳи ман дар командаи ман кор мекунанд. Меҳру муҳаббати шуморо худованд дар дили ман зиёдаш кардагиай. Ҳаматонро дӯст медорам, раҳмат ки ҳамроҳи ман кор мекунед. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Апаҷон, шумо чанд солаен? 32 сола. Салом алайкум. Айпан апаҷон. Алайкум салом. салом алайкум апаҷон, чанд сол мешавад шуморо тамошо мекунам, мехоҳам аз наздик бубинам. Барои аз наздик дидан ҳамроҳи ман ҳамкорӣ мекунед ва ҳар тобистон ман барои командаи худам конференсияҳои бошукӯҳ мекунам ва дар конференсия ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам, ҳам суҳбат мешавам, вохӯрӣ мекунам, суратгирӣ мекунем, видео мекунем. Раҳмати калон. Салом алайкум, беҳтарин зан ҳастед. Апа мотиватсияи беҳтарин медиҳед барои занҳо. Раҳмати калон. Номеротон дар куҷо ҳай? Номером дар главни ҳами эфир навистагиай. Дар главни ҳами эфир навистагиай. Ва боз баъди ҷамъбаст кардани эфир ман дар якум комментария закрепит мекунам рақамҳои ватсап, ман сайти телеграм, инстаграм, контакт, ватсап ҳамаро закрепит мекунам. Апай Саида, гражданство РФ дорен шумоҳо? Ман соли 2021 гражданство гирифтагиам. Тӯли 3 сол мешавад ки ман гражданинам. Зинда бошен апа. Раҳмат. Тамом гап нест, иншоаллоҳ. Гӯспандо куҷо шуданд? Намедонам, рости гап. Рӯзи гузашта ман ҳамсояма пурсидем ки гӯспандо ҳамуҷан, гуфтанд не, гӯспандо нестанд. Ба фикрам гӯспандоро хичон фурӯхтагиянд. Фурӯхтагӣ ба Тоҷикистон рафтагиянд. Так, мамина принсесса. Гӯспандоро фурӯхтия? Нестай гӯспандо. Аз командаи апаи Ширинмо салом ба шумо. Алайкум салом. Машаллоҳ, беҳтарин. Салом, падари фарзандотон зан дошт, қатъиш зиндагӣ мекард. Кираки 4 кӯдакша дар Тоҷикистон партофтагӣ омада дар як кафеи Новосибирск полшвак буд. Ҳамуро гирифт. Баъд айрӯи ҳаму бигем ки оҳиста оҳиста ҳаёти морам вайрон шид. ҳамдигарфаҳмӣ накарда бисёр зарари хича бисёр расонд ҳаму занак. Ман ҳайрон мешавам барои занҳое ки кӯдакҳои хичона мепартоянд, Россия меоянд барое ки кор кунанд, кӯдакҳошона соҳибӣ кунанд, бо дар иҷа зиндагӣ мекунанд, бо шавҳар мекунанд. Вақте ки ман шавҳар кардам, ман аллакай хона доштам, мошин доштам, шароити ман 100% буд, ман ай шавҳарам зависид набудам. Ҳо касал буд. базиқ намешавен. Ина ман худам бе меҳри падар калон шудагӣ будам. 3 кӯдаке ки дар таи фуки ман ҳай аллакай сағира. Шумо чӣ хел представит мекунед? Ина ман дили ҷигарам хунай, бовар кунед. 100 ҳамаи чиram дорем, алҳамдулилла, ҳеҷ кам нестем. Номи ҳамин сухани сағира худаш
بگم که چه خیلی سخته این دیگه. من میترسم کودکام جنگ کنم که حالا که یو صغیران، من میترسم جنگشون کنم. بله بله هم زیق شد، هم ما زیق شدیم. 3 روز فقط برای من همدردی نویسگیان. من جواب دادگیم، نه همش ده، لیکن چنی قوتم جواب دادگیم. قینای البته قینای کی ده осонай. آفرینی اوچش میگیم هوزیمو. خداوند برای اوچش صبری جمیل عطا کنه. اوچش یوش بود، حالی 60 ساله هم نیست، اوچش یوشه، یکم فرزندش بود. خدا نگهبان باشد خود را از نگاهی بد. Закройте, пожалуйста. Раҳмати калон Мадинабоно, ман шуморо бовар дорум ки аз ҳаром дурен. Худованд шуморо ҷазои чӣ ҷазо раҳмат. ҳазор барои бадам, барои фиребам, дурӯғам чӣ коре кунӣ накунӣ, офтоба ба думон пушонда намешава, рӯи об мезана, ҷазоша худат мебинӣ. Барои ҳамиқа аз рӯзи аввал ҳақ будан дар кор, барои рост ҳаракат кардан дар кор. хонаҳош ай шумо не, хонаҳош ай мо нест. бале, модар гуфта чиро дар назар доред? гирен хонаҳоша ҳаққи кӯдакотонай. Не, дар кор нестай. мара занг задан, пурсидан, ман отказ кардам. дар кор нест. خداوند خانه آخرتی همه ما را آباد کنه. خداوند خانه آخرت ما را آباد کنه. بسیار برای میجه های من نوشته استین. من میجه ها ما برای داغستان رفتن میجه مونده بودم که یکم سالن نرم، همین خدم خدمت کراسکا کنم بگیم برآمد کنم. آمدم گفتم میگیرم که همه جا به ختنای شد. میجه های من بگیم که میجه های خدم نیست، پروسته میگیری میپرته تمام. برای من این ضرور بود برای برآمد کردنم. یکم رولم بازی نمیکنه. Саида, ты где живешь, в каком городе России? Я живу в Новосибирске. дар боло ма дар ҳамин саволтон ҷавоб додагиам. дар саршавии эфир шумо метавонед ки эфирро тамошо кунед, сахранид мешавад. саволода ҷавоб додагиам. раҳмати калон, миннатдорам. ман дар атомӣ кор мекунам, ҳама вақт дар забони ман шумое нависанд. миннатдорам. бале, худман фақат видеоҳои пешинама тамошо кардам. видеои пешинама тамошо карда шиштам. ай Андиҷон, салом алейкум. Салом. доруи барои асаб Тоҷикистон доставка дорем? Бале, доставка дорем Тоҷикистон. сабр бисёр меваи хуб дорад дар дунё. азизам, худро эҳтиёт кун. раҳмат. салом алейкум. салом. ами худованд ҳамара насиб бигардона хонаи худованда. хай хонаи худованд ҳамамон мерем.
اینا مرام رفتم آمدم بعد اومدم مکیاژ میکنم یکی подводка میکشم یکی یکم پمادا میکنم پودرا میکنم یکم میجا میمونم времени بو میگیرم این آخر گفتگی نیست که تا حج کی رفتی بیا تمام دیگه هیچ کنک ایرو جای نماز نخی آخر این کاری من هی من یکم کاری غیر اسلامی نکردم کو من میکنم برای کاری خودم میکنم ویدیوهای من با موبایل زنها میکنم ویدیوهای من برای زنها کاری من با زنها کار میکنم همش برای زنها برای همین مرا سودید نکنین من نغز میبینم زیباگی کردن زیبا خود من نگاه داشتن کرته های نو با نو 6 تا کرته گرفتم ای دوبای کرته های نو با نو پوشیدن زیباگی را من دوست میدارم شاید 40 ساله شوم همین چیز ای دلی من بروه هم دیگه خوشروگی نکنم هیچ کنه کنم من میخوام که خود من اخر جواد کنم نگاه کنم ماهی رجب کدام ماه هست روزی گذشته سر شد ماهی رجب روزی گذشته امروز уже دویم روز شای ما روزه گرفتیم رحمتی کلان علیکم سلام نه اپا جان فقط همین خیل بمونین رحمتی کلان مدینه جان خدا با شکر فرزنده سازن خوبن ای چی سبب گذشت شوهرتان سببش الله مهربان میدونه مرگ در دست الله یاشی و پیری نداره بله امروز دویم روز است السلام علیکم علیکم سلام علیکم سلام رحمت ناز شما در کجاین ما در نوسیبیرسک سایده جان خداوند صبرتان تیه ده همه وقت ویدیوتنا در اینستاگرام تماشا میکنم سلام علیکم سلام بله همه روز گذرانده خداوند صبر مان بتیه کودکا سازن حالی کمتر بی عقلن یوتیوب کار میکنه ها همین خیلی به هیچ یوتیوب میدرم لیکن پول کار نمیکنه یوتیوب کار میکنه و پول کار نمیکنه علیکم سلام ها VPN در کارای VPN کنین در تلفنتون скачать کنین VPN تو نگیریون کنین спокойно یوتیوب نشون میده اتاق کم میچسبه به VPN کسی نمیچسبه ده همین نوسیبیرسک رحمتی کلان آمین سلام اپای سایده جان من مخلصی اشدی ختم رحمتی کلان سلام علیکم سایده جان نغزین شما درستین کودکاتون ساز شد شما را دوست میدارم رحمتی کلان ها خیلی بهتر مصطفی مزش گریخت کمترک الرژی داره میگم که در علفای سبز در درختای سبز الرژیش قپید ساعتای دی شب دخترش بردم در دبی تا 5 سحر انگلیسیش موندن نفسش راست شد و آوردمش $700 دادم $700 برای دخترشون قیمت ایسر یوتیوب قطیتم این چند سال شد 5 سال شد به فکرم 5 سال شد در سوالاتون جواب دادگیم در اول افیر سخرانید می شود تماشا کنین اپا جان سازین خوبین ساز آمدین ها رحمتی کلان آمدیم حاضی شما در کدام شهرین شهر نوسیبیرسک میگیرم گفتم که ای دوستی من میگم میگیرم میجا آمدین نویستم سالان محکم بوده 5 ده کار میکده روزی 5 میره میگیرم رحمت برای غمخوری
нему Москва данести мо Новосибирск даем. از کجای وطنین ما ای حصار؟ رحمت کلان برای همه شما، برای دستگیریتان، برای بدنتان، برای سوالای دودگیتان، برای اشتراک کردنتان. ای همه شما میندارم. خداوند هر کجای هستی نگهبانتان باشه. حتما برای زکاز در واتساپ بنویسین. ای کوپونامون 50% اسکیدکا دستافکتان میکنیم. برای کار باشه راه بیزنس می آموزونیم. تو سال 2025 نقشه ها دیگر، پیشوی ها دیگر. باز هم خداوند برای ما قوت بده، صبر بده که ما همین روزهای سخت پس سر کنیم. علاقه ما در شام شد، وقتی روزه کشایی شد. خداوند ما را قوت بده که روزه ماه شریف رمضان ما با تراویحش بگیریم. رحمت برای همه شما هر کجایی که هستین. خداوند نگهبانتان باشه. برکت در خاندان هر یک که شما خداوند ارزانی کنه. خداوند ایمانای ما را مستحکم کنه. فرزندای ما را برای راست هدایت کنه. هر کجایی که هستین پناه خدا باشین. خیر همتون ده. تماشا بینا. رحمت.